Имрӯза бошад чӣ? Имрӯз назар кунем. Дар хона як киртаи кӯҳнаро мепӯшад, ҳам оғил медуря гов меҷӯшад, ҳам наҷосати ӯро пок мекунад, ҳам ба ҳамун кирта дар ошхона таом мепазад, бӯи рӯған, бӯй бо рӯғани зоҳид бӯи рӯған мекунад. Ӯ киртаву либоси сар андомаш ҳамун қати бо шаб ба пеши шавҳараш меояд. Ин хилофи қонуни шариат аст. Модарҳову хоҳарҳо бидонанд, ки хилофи шариат аст. Дар ошхона либоси алоҳида бипӯш, бӯи рӯғану дуда ба пеши шавҳарта набар. Ё ки дар оғил ба гов мол сару кор доштӣ, ӯ либоса дигар бикун, либоси шабта дигар бикун барои шавҳарат, ки хушнудии Худову Расулуллоҳу шавҳар дар он аст. Имрӯза акр аммо як тӯй бирава, як тамошо бирава, як маърака бирава, гӯшворҳои тиллоша медӯзад, зираи тиллоша дар гарданаш мекунад, ҳама хушбӯиҳоро дар баданаш метакад. Баъдан қариб 10 метр аз дур хушбӯиш ба машоми одам мерасад, баъд баромада меравад. Дар ин ғазаби Худо ҳаст. Хилофи шариат аст, ин хилофи қонуни ислом аст. Ин ба уҷа рафтана барои кира зинат метию, хушбӯ мекунӣ, тиллоҳота намоён мекунӣ? Модар, хоҳар, барои кӣ мекунӣ? Яқинан ки барои мардҳои бегона аст, яқинан ки барои дигарҳо аст, ки то ки туро бибинанд, сарватмандат бигӯянд. Ин хилофи қонун аст. Худо ин хел зана бад мебинад, лаънати Худо ба ин занҳо мерасад. Ине ки дар берун худша зинат медиҳад, дар пеши шавҳараш худша ба мисли ҷугӣ мегирад. Аммо чӣ гуфт аҳли салаф? Чӣ мегуфтанд? Аз ту набинад шавҳарат магар чеҳраи хандон, чашми равшан, қавоқи кушода, лабханд ва дастҳои нозук ӯро хидмат кардан ва чӣ ба сухани хуб қатъи ӯро бояд ки дили ӯро нарм кунӣ, ғама андӯҳи ӯро бартараф кунӣ. Ҳазрат Шейх Саъдӣ гуфт: ҳама рӯз агар ғам хӯрӣ, ғам мадор.